охирин гурӯҳ дар шарти аввал дар шарти монолог ба саҳна даъват карда мешавад ва ин гурӯҳро ҳамаи шумо дӯстони азиз, ҳаводорони ҳаҷву истиёра, ҳаводорони дилхушӣ мешиносед. гурӯҳи овозадори Хандин Камон истиқбол мегиред. зери рақами истифода Ассалому алейкум. баромад мекунанд. Ассалому алейкум барандаҳо. Салому алейкум. Салому алейкум. Читу шумо? Ман рости гап Армен Дилафрӯзхона як бор аз наздик бинам. Гуфта, чунки телевизор ба реклама фақат овози ин киса гӯш мекунем. Урепчаҳо гуфта. Реклама ҳам чизи назда дӯстон. Ҳозир ман як чиза гуфтани ҳастам ки ҳамаи шумо пеш аз ҳама хушомадетон мегӯем ана ҳамин толорба. Ва ман гуфтани ҳастам ки имрӯз толорба фақат мухлисони ашадии ҳаҷву ханда инҷа ҷамъ омадагӣ. Қарсак назанедтон. Ба ҳузур ман закара хони худатон боин нишанҷи. Саломат бошдон. Инак дӯстони арҷманд душанбе рӯз аз рӯз дар ҳақиқат зебо шудааст. Ман душанбе ба ин дафъа туннел қати омадем нақб кати. Аҷоиб манзараҳо тамошо карда мебинем, лекин як воқеъ аҷоиб дида мондам. Як мошини муссо медонтон, мошини як ҳамин одамкашон тарафи назди шофёр ба як мардак нишастагӣ, оқиб ба як духтари базеб, ёнаш ба як пиразани безеб, интерфаш ба як мардак шитагӣ. Аку вақте ки туннел ба наздик мебиёд, фикрония нигоҳ кунед. Ман фикрония ҳамаҳо ба қоил шудам. Марди пешани шитагӣ гуфтааст ки худо агар хоҳад ҳозир туннел ба дарод, ана ҳамин духтарака бойса мекунам. Торикку ҳеҷ кас намефаҳмад гуфта. Бошинам туннел ба гара даромада монадагар овоз биромдааст. Шавад парси шудааст. Гашта туннел биромадаги фикрони ҳамаи гӯш кунед. Духтар гуфтааст ки пиразан нашуда муд. ҳамин қасину сол ба вай мардак тиб бойса кард. Пиразан бошад гуфтааст ки ҷавонои ҳозир расво шудагӣ да. ҳамин торикӣ истифода бурда якдам. Мардаки пешаништагӣ гуфтааст ки ҳозир якти дига туннел биёд бо якта бойса мекунам. Оқибанги мардак чӣ гуфтааст? Агар ягон кас бойса кунад мефуромад. Зинда бошитон. Ва ман гуфтани ҳастам ки дӯстони арҷманд мегӯянд ки агар кинофилм тез ба охир расад, вай реклама аст. Яъне ки агар паррандае ки пас парвоз кунад, вай мурғ будааст. Бинобар ҳамин ман гуфтани ҳастам ки биёедтон як бор ҳамин замонаи имрӯзаи нигоҳ кунем як бор. Рекламая ману шумо аз телевизионҳо мазза кара тамошо кардем, чӣ ба кино метиҳад инҳо? Ману шумо мазза кара реклама тамошо кардем, байнаш ба кино метиҳам. Ман фақат реклама бошо тамошо мекунам телевизиона. Бовар кунед, Парди Фенҷон гуфта. Лекин шӯхӣ не бовар кунедтон агар аҷоиб замона ба зиндагӣ дорем. Ҳамаи нигоҳ кунед агар Русия ба куҷо ба? Русия ба тинҷиби кор. Якта мардак Русия як тараф мисас Африка ба мирам гуфтааст. Баъди 6 сол самолет тасаввур кунед, самолет ки омадагӣ трап ҳама ёру ҷӯраҳош рафтагӣ ваям Африка фромсоз. Ман ба дида камтар бо ториктар ҳамин фромсоз китфаш ба маймунча нишастагӣ Африка омасоз давай. ҷӯраҳо ёру ҷӯраҳо ошно чӣ хел Африка чуту? Нас Африка нас бародаро. Офтоб ҳама ҷо зӯр мандарино дарахтова. Якта ошнош истода ҷӯра мебахшӣ вай зан гирифтими масъалаи занҳо чуту? Ман гуфтам ку банан, мандарин ҳама ҷо ба пур. Не ошно нафаҳмидӣ масъалаи занҳо як гуфтодиам. Унҷа чӣ хел буд? Ман гуфтодиам ку офтоб ҳамин гарб. Баъд ва ҷӯраш чӣ гуфтааст? Ой мана бин, ман масъалаи занҳо пурсидам. Чӣ хел унҷа? Гуфтам онад китфи вай мардаганги маймунчаям дада фаҳмонида вай ба гуфта. Иқада пурсид вай гуфта. Лекин дӯстони арҷманд як дафъаи пештар самолет қати омадем, ҳавопаймо қати омадем Душанбе шаҳр ва ҳамин омада ҳам ту самолет фуромадагӣ буд ки ҳама қарсак заданда. Ман гуфтам дар ҳақиқат зӯр. Ин ҳама хурсанд шуданд ки сиҳат саломат омада фуромадем. Гуфтам онам фаҳмам лётчик экзамен спурдааст. Ман кати. Лекин аз ҳама аҷоибаш медонед чӣ? Мана ҳамин рӯз ҳаҷвнигоро ҳама ҷамъ шудагӣ. Лекин байни ҳаҷвнигоро бо ҳастанд ҳофизо. Як чизе ман гуфтани ҳастам дӯстон. ҳамин байни шумо ба дар ҳақиқат ҳастанд мухлисое ки сафту суруда гӯш мекунанд. Ман бисёр сафтое мебинам. Ҳаминҷа ба агар Садриддин ҳам ту биромда зиндагӣ чист гуфта бора духтарако. қатори якумангиҳо обад. Туфлишани худаш не. Лекин аҷоиб мардуми мо шӯхтабиат. Чува? Савол мешавад. Барои чӣ мардуми тоҷик шӯхтабиат? Ман ҳама шумо як воқеа мегӯям. Як мардак барои хона сохтан
подвал кофтаст, хока бровара партофтаги хоки бисёр ҷамъ шудаги, акнун вай хока намедонад чӣ кор кунад, баъд дари ҳамсоягӣ да ҳамсояш бедаромда ҳамсоя мебахшед. Ман ҳамиқа хоки бисёр пайдо шуд. Ина чӣ кор кунам? Гуфтам онад савол, ҷавоба бинед, ҷавоба. Бародар, ягон ҷоя кофта гӯр кун. Ина фақат халқи мо метавонад, дига халқи мо хеч чиз нест. Лекин аҷоиб халқи мо, бовар кунед том. Дӯстон, биёедтон мегузарем як масъала ба. Имрӯз ҳама мошин доранд, мошиндор ҳама. Ман як чизе гуфтанӣ ҳастам ки духтароям сари рули мошин, сари чамбараки мошин ма нишастагӣ, ҳамиқа базеб тоба карам. Бовар кунед, ҳамин назди Қароболоба як такси ба нишастагӣ, омада истодем ки чароғако шуд, сурх шуд. Ҳам то истем якта хамер омад. Лучши намеомад. Хамер омад, ойнаҳо тип торик, ҳам то фуромад як духтарак, абрувон ҳам то омада, пушқати ҳам то омада. Ҳамин хел нигоҳ дорад да, мо опел ба, опел ба. Вай духтар ҳам то нигоҳ кард. Баъд кнопкаи ҷиқид ки ойна бо вағи кару рафта. Вай таксист чӣ мега? Аруса бем мега. Ман гуфтам арус ману ту. Ману ту арус, опел ба гаштем. Вай мардакай вай. барои ҳамиқа гулдухтарони базеби шаҳри Душанбе, шумо дар ҳақиқат сари чамбараки мошин мезебед. Фақат як чиза гуфтанӣ ҳастам. Ана инҷаба оина ҳаст ку? Вай лабсурхкунак не вай. Вай барои қафоя дидан ки чӣ гапай унҷа. барои ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам ки як мошин, аввалин мошине ки ҳамин роҳ асфальт шудаги то Душанбе аз Масчо, аввалин мошине ки аз ҳаминҷа мегузарад 2000 сомон тӯҳфа медиҳем. Гуфтам онад нигоҳ кунанд як Москвич 412. корманди бедияям ман кара гуфтааст бародар, мо ҳамиха қарор қабул карда будем, шумо якумин шофёр, барои ҳамин шумо ба 2000 тӯҳфа. Гуфтам онад шофёрам тоҷик ку. Гуфтааст раҳмат, права мехардиам да. шумо ҳоли права нест мегуфтам онад наздаш ба завҷаш штагида завҷаш. Ино маст бошанд гап задан мегиранд ука. Ино ҳоли маст мегуфтам онад пуштана хуштоманаш будаст, модари занаш. Гуфтам ман мошини дуздӣ ки дур ба намерим. аҷоиба тоба. лекин ҳастанд байни шумо ба имрӯзҳо ҳастанд ошиқо. ва ҳо амин фаҳмитон да, ошиқ агар ошиқӣ ин беморӣ бошад, касалҳо қафоба мешинад. ва қафоба нишастагӣ ва ҳо консерт ва ҳо ба дакор не. чихай корон азм. дидед ман шумои консерт овардам. агар фаҳмида бидагам ва пула қарз гитагӣ ва. лекин як чиз ба қоил шавитон да, ҳамин Душанбе шаҳр ба нигоҳ кунед, аҷоиб манзараҳои тамошо мекунед. Мана ба қарибӣ нигоҳ кунам, агар марказ ба ихел семент монсодиан, як битончаҳои монсодиан нигоҳ кунам, чашмошон ҳамаш ихело. бародарои хитоӣ, моям аз ҳамин тарафи шаҳристон ҳам ту буроем, агар раҳба ихе карсодаста. ман гуфтам шинохт. ва шинохта. саломат бош бародар. гуфта зидде ба биёи бо ҳамун афт, бо ҳамун. ман гуфтам ин чӣ хел аммо пеш омад. не фаҳмем, агар ва афти ҳамаш як хел ку. дунё ба аз ҳама зеботарин зан ки, мана худатон гап занед. зеботарин зан кадом миллат? тоҷик. хитой. тоҷик. хитой. мана чашмаш мана. дадаш омадед не? лекин агар шавҳарои ваҳоям мардҳои тоҷик барин занашон ба дод занам, чашмои ваҳоям шафтолубой мешад. лекин мардакошон слаби. тоҷико барин не. саломат бошон дӯстони арҷманд. камтар механдем. фақат як чиз гуфтанӣ ҳастам ки дастатон ташвиш накашед, пулиша додаги шумо. саломат бошитон. ман як чиз гуфтанӣ ҳастам. шумо мухлиси ханда ҳастед. бинобар ҳамин мо кӯшиш мекунем анами тӯли 3 соат 2 соате ки бо мо ҳастед, ҳамеша дар лабонатон ханда бошад. мегӯянд ки ханда занги дили инсона мешӯяду умриша дароз мекунад. пас биёед механдему вафот намекунем. саломат бошед. ташаккур, саломат бошед. монолог буд дар иҷрои гурӯҳи Хандин Камон. ва агар ба шумо ин монолог писанд омада бошад, пас дарҳол телефонҳои мобилиро гиред. рақами гурӯҳи Хандин Камон 07 аст. рақами 07-ро чинда ба рақами 1617 ирсол кунед. ва ин охирин монолог буд дар ин шарти озмунамон. як бори дигар рақами иштирокичонро гуфта мегузарем. гурӯҳи маҳфилоро 01, яъне 01-ро гирифта ба рақами 1617 смс фиристонед.
агар хоҳед ки ба гурӯҳи очаи бика ва зика баҳо бидиҳед пас рақами 02-ро бигиред ва ба рақами 1617 смс фиристед. гурӯҳи ғарибшо компания он кӯдаки зебо таҳти 03 ба қайд гирифта шуда 03-ро ба ҷои матни смс гирифта ба рақами 1617 фиристонед. гурӯҳи арабшоу компания рақами 04 аст. рақами 04-ро гиред агар писанд омада бошад монологи ин гурӯҳ барои шумо ва ба рақами 1617 ирсол кунед. кайфуллова масулло 05 варақаи смсиро кушоед 05-ро гирифта ба рақами 1617 смс фиристонед. гурӯҳи шакархан таҳти рақами 06 ба қайд гирифта шудааст. ва гурӯҳи хандинкамонро гуфтем 07-ро чида ба рақами 1617 смс равон мекунем.